салому алейкум, ман Беҳрӯз Насриддинов. Моҳи апрели соли 2025 мо як гурӯҳи намояндагон аз Тоҷикистон, бахшҳои бонкдорӣ, IT, расонаҳо ва идоракунии рақамӣ тариқи барномаи байналмилалии IVLP аз ҷониби Сафоратхонаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сафар доштем. IVLP International Visitor Leadership Program яке аз барномаҳои кӯҳнатарин ва маъруфи табаддули касбӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буда аз соли 1940 инҷониб амал мекунад. Мо омӯхтем, таҷриба гирифтем ва фаҳмидем ки рақамикунонии муосир ва хизматрасониҳои давлатӣ дар Амрико чӣ гуна рушд ёфтааст. Сафари мо аз Вашингтон, пойтахти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оғоз ёфт. дар он ҷо бо намояндагони департаменти давлатӣ, ташкилотҳои ғайриҳукуматӣ ва бахши рақамикунонии ҳукумати федералӣ шино шудем. мавзӯъҳои муҳиме чун ифшои маълумоти кушода, шаффофият, амнияти рақамӣ ва дастрасии рақамии шаҳрвандон ба хизматрасониҳои давлатӣ мавриди муҳокима қарор гирифт. диққати моро бештар эътибори баланди Амрико ба ҳуқуқҳои рақамии шаҳрвандон аз ҷумла ҳифзи маълумоти шахсӣ ва иштирок дар корҳои рақамӣ ҷалб карда буд. дар Амрико бисёр мисолҳо намунаҳои истифодабарии зеҳни сунъӣ ва биометрия, мушаххас намудани мизоҷон, амалиётҳо, гузарондани онҳо, яъне пас аз идентификатсияи пурра, бисёр дар ҳафт хелам шавқовар. дар Тоҷикистон ворид намудани ин барномаҳо мувофиқанд ва бартариятҳои худро дорад. дар шаҳри Хансвилли, Иёлоти Алабама бештар бо мақомоти маҳаллӣ ва системаи идоракунии шаҳрдорӣ аз наздик шинос шудем. ҳукуматҳои маҳаллӣ мустақилона платформаҳои рақамиро таҳия карда бо шаҳрвандон алоқаи мустақим барқарор менамоянд. хусусан лоиҳаҳои устувории идоракунии нақлиёт тавассути системаҳои додаҳои калон ва назорати партовҳои саноатӣ тавассути сенсорҳои рақамӣ барои мо хеле ҷолиб буданд. мо инчунин дар ин шаҳр меҳмони оилаи бисёр инсондӯст Ольга ва Дэвид шудем. онҳо барои мо фазои гарму дилчасп, суҳбати озод, табассуми самимӣ ва хӯроки лазиз муҳайё карданд, ки хотирмон буд. махсусан навиштаҷот аз ашъори устод Рудаки дар хонаи ин оилаи амрикоӣ моро бисёр хурсанд кард. барои мо шиносоии наздик бо фарҳанг, анъанаҳо ва рӯзгори хоси амрикоиё хеле ҷолиб буд. Мы познакомились с двумя прекрасными представительницами некоммерческой организации, это Women in Tech. Эти женщины были ярким примером того, как даже в США есть кейсы, есть компании, которые поддерживают активно и женские слои населения, и молодежь для распространения цифровизации, и это все основывается на благотворительных условиях, либо при, опять-таки, поддержке каких-либо спонсоров, кем является частное государство. В Хансвилле мы встречались с одним представителем бизнеса в стартап-хабе. У него были разнообразные бизнесы от военной промышленности до цветочного магазина. И он нам рассказывал про свой опыт, как он приходил к идеям этого бизнеса, и как от одного бизнеса он перетекал к другому бизнесу. И кажется, что эти бизнесы, они прямо из разных областей, но он так преподнес это, как будто бы это все выстроилось в какую-то единую экосистему всего бизнеса. Ну, помимо цветочного магазина. Цветочный магазин – это больше для него как благотворительность, как поддержание какого-то традиционного бизнеса в городе. дар Ҳелена, шаҳри хурди Иёлоти Монтана, мо бо тарзи дигари идоракунии рақамӣ шинос шудем, ки асосан хусусияти иҷтимоӣ дошт. дар рафти ин барнома мо мушоҳида намудем, ки чӣ гуна дар минтақаҳои деҳот низ талошу кӯшиш ба харҷ дода мешавад, ки то ба одамон дониши рақамӣ ва имкониятҳои онлайн пешниҳод гардад. дар ҳамин мавзеъ мо меҳмони як хонаводаи амрикоӣ Ҷефф ва ҳамсараш Вики шудем. онҳо моро бо ош ва нони тоҷикӣ пешвоз гирифтанд. мулоқоти мо самимиву судманд гузашт. дӯстони нав пайдо кардем. Мизула рӯбарӯ бо таъриху фарҳанг. дар шаҳри Мизула барои мо имкон фароҳам омад то дар ҷашни миллии Амрикои бумӣ дар фестивали паҳвао иштирок намоем ва баргузории ин ҷашни фарҳангӣ хеле ҷолиб буд. сафари мо ба Сиэтл, шаҳри калонтарин дар Иёлоти Вашингтон ва шиносоӣ бо стартапҳо, марказҳои инноватсионӣ ва ҳамкории бахши хусусиву давлатӣ идома ёфт. дар он ҷо мо бо намояндагони соҳаҳои гуногун шинос шуда суҳбат кардем. онҳо нишон доданд, ки ҳукумат чӣ гуна метавонад як муҳити рақобатпазирро фароҳам оранд. мавзӯъҳои мисли дастрасӣ ба интернет дар минтақаҳои дурдаст, маълумоти кушода барои таҳияи хизматрасониҳои нав ва ҳавасмандкунии стартапҳо ба мо хеле шавқовар буду илҳоми зиёд бахшид. дар шаҳри Сиэтл шинос шудем бо идораи иттилоотии технологии шаҳр, яъне шаҳри Сиэтл,
ки дар он ҷо ҳамаи равандҳои техникӣ, роҳбаладӣ, иттилоотӣ ягона шуданд ва аз он ҷумла ҳамаи пардохтҳои давлатӣ ягона мегузаранд. Роҳбаладӣ тамоми мақомотҳои давлатӣ, аз он ҷумла полис, ёрии таъҷилӣ, идораи барқ, дигарҳо ягона ва марказонида шудаанд. Дар Тоҷикистон ҷорӣ намудани он мувофиқи мақсад аст. барномаи IVLP ба мо на танҳо дониш, малака ва таҷрибаи касбӣ дод, балки имкони шиносоӣ бо фарҳанг ва тарзи зиндагии шаҳрвандони амрикоӣ низ фароҳам овард. Мо дар ин сафар дидем ки чӣ гуна технологияи нав дар хизмати ҷомеа қарор дорад ва чӣ гуна инсонҳо бо тафовутҳои зиёди фарҳангиву иҷтимоӣ метавонанд дар фазои озод ҳамкорӣ дошта бошанд. Дарк кардем ки муваффақияти рақамикунонӣ дар кишварҳои мисли Амрико натиҷаи ҳамоҳангии амиқи миёни давлат, бахши хусусӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ аст. Мо аз ин сафар таҷрибаи зиёд гирифта бо илҳом ва масъулияти бештар ба Тоҷикистон баргаштем, то аз дидаву шунида мутобиқ ба шароити худ барои амалӣ намудани нақшаву ниятҳои созанда кӯшиш намоем. Мне понравилась открытость на встречах, где мы были. Очень редко мы встречали там людей, которые бы скрывали от нас какую-то информацию и не были готовы делиться с нами какой-то информацией. Люди были открыты, они отвечали на вопросы. Мы были, например, на встрече в Сиэтле с представителем правительства штата и задавали достаточно жесткие вопросы, и они были готовы на них отвечать. И они не обижались на эти вопросы, а наоборот, они подстегивали и просили задавать еще больше таких вопросов, потому что они понимают, что жесткие вопросы и ответы на них дают им развиваться. омӯзиши Амрико мотивация дорам хизматрасониҳои банкиро хеле сода ва дӯстона намуда ва дар ояндаи наздик онро ҷорӣ намудан дар Тоҷикистон. Поездка в США наполнила большим количеством вдохновений, мотиваций, и весь этот пакет он применяем здесь, в Таджикистане, и это очень радует, потому что сейчас как раз время становления Таджикистана, точнее трансформация в цифровое государство, и это очень классно, что у нас есть возможность перенять опыт более развитых стран и внедрять его здесь, и зная все эти технологии или принципы, есть огромное желание внедрять все это, и мы это будем делать. Ташаккур ба барномаи IVLP ва сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ин имконияти беназир.